Ин навраси тоҷик аз ду даст маҳрум аст, вале мисли дигарон дар корҳои хона бо волидон кӯмак мерасонад. Хонаводааш талош мекунанд, то ӯ муҳтоҷи ёрии дигарон набошад ва бештари корҳоро худаш анҷом бидиҳад. Вақте ки набошам, вақт хайр, маҷбур мешавӣ, мекунӣ, накунӣ, дигар намешавад. Юсуфҷон ҳам мехоҳад корҳояшро мустақилона иҷро кунад, ҳарчанд аз ӯҳдаи онҳо на ҳамеша ба осонӣ мебарояд. Пӯшида, мисол, ягон ҷоша ки наметавона худаш пӯшида, баъд мега, меом, ёрдамаш мекунем. Ман худам, мисол, кӯшиш мекунам, ки худаш ёд бигира. Бисёртар фармонш мекунам, ки мақсад худат бикӣ, ёд бигир. Мисол, як рӯзо ҳастем, нестем, ёд бигира худаш. Ин наврас кӯшиш мекунад, аз ҳамсолонаш ақиб намонад ва дар омӯзишу дарсҳои мактаб иштирок кунад. Танҳо дар навиштан аз ҳамсинфҳояш фарқ дорад. Дар ҳама дарсҳои Юсуфҷон фаъол аст. Ҳамаи омӯзгорон аз ӯ розӣ ҳастанд. Фанҳои забони русӣ ва англисиро бисёр дӯст медорад. Юсуфҷон ба пои худ менависад ва нисбат ба дигар ҳамсинфонаш боз фикр мекунам, ки ҳисни хати зебо дорад. Волидони ин наврас дар ҷое кор намекунанд, зиндагиро аз ҳисоби муҳоҷирати меҳнатӣ пеш мебаранд. Ӯ, ки маъюби гурӯҳи дуюм аст, ба қавли наздиконаш, ҳамагӣ 283 сомонӣ нафақаи маъюбӣ мегирад ва аз дигар имтиёзҳо бархурдор нест. Сатҳи омӯзишу таълими мактаби маҳалла талаботи ӯро қонеъ намекунад. Мехоҳад дар ягон литсей ё мактаби пешрафта таҳсил кунад, вале талошҳои ба такрори наздикон барои бароварда сохтани ин орзуи Юсуфҷон бенатиҷа боқӣ мондааст. Рафтем, аз ҷо муроҷиат кардем, мисол, гимназия рафтем, гуфтем, мақсад, амира қабул кунед, мисол, барои басавод шиданаш. Хеле қабул накардам, гуфтам, аҳволи зиёдай, мисол, ҷо нестай. Бо ин вуҷуд Юсуфҷон ба ояндаи беҳтари худ бовар дорад. Мехоҳад дар оянда тарҷумони забони англисӣ шавад. My three brothers is mechanical. My father is a doctor and my mother is a doctor too.